салом алейкум дӯстони азиз, бародарон. Кадоме ки мехоҳанд аз Тоҷикистон билет бихаранд ё ки бифаҳманд ки нархҳои билет чанд сум аст дар Тоҷикистон, бародаро ба ҳамаи шаҳрҳои Русия, Москва, Санкт-Петербург, Иркутск, Красноярск фарқ надорад, ҳамаи шаҳрҳояш бошад, нархҳои билетҳо як хел мебошанд. Нархҳои билет ҳоло бошад 5800 сомон аст ва справкаи COVID-19 бошад гузаштанаш аз Тоҷикистон аз 150 сар шуда то 170 сомон мебошад. агар шумо ки мехоҳед маълумоти пурраро яъне ки ба худ яъне ки ягон савол дошта бошед, дӯстони азиз, ман номерои билетфурӯша дар экран дар таи видео менависонам. Бародаро ба ҳамин номеро муроҷиат кунед, иншоаллоҳ ки кортона буд мекунад. боқи бародаро дар паноҳи Оло бошед. Худо нигаҳбонатон. Window blind is opened. Your seatbelt is securely fastened. All electronic devices are in flight mode. Large electronic devices which cannot be quickly and safely placed in the seat pocket in front of you. Благодарим за внимание. Ladies and gentlemen, we are now ready for takeoff. Please ensure that your seatbelt is securely fastened. Your seat back and tray table are in the upright position. The armrest is down. Thank you.
General luggage, comfortable seat transport for other services. Collect miles to use the Visa family in a shared account.